салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Моро шоми имрӯз Эл Классикои нахустин дар соли 2024 интизор аст. Ду дастаи таърихан оштинопазири Испанӣ ҳамакнун дар финали Суперҷоми Испания дар Арабистони Саудӣ ба ҳам меоянд. Реал рақиби сарсахти худ Атлетикоро дар полуфинал аз садди роҳ бардошта тавонист, ана Барса бошад пас аз интизориҳои тӯлонӣ бо тафовути 2 гол Осасунаро шикаст дод. Барселона дар он бозӣ боз як ҳамлагари худро бо сабаби ҷароҳат аз даст дод, вале дар Реал бошад осебдидаҳо ба майдон баргашта истоданд. Пас моро чӣ бозии ҷаззоб интизор бошаду натиҷа бо кадом ҳисоб ба охир мерасад? Новобаста ба ҳолати дастаҳо, ширкати 1x ба ҳарду бошгоҳ коэффициенти баланд пешниҳод дорад ки шумо метавонед аз он истифода бурда маблағи худро бештар созед. Дар 1x регистрация осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусту ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дароид аз он истифода баред ва мо бошад дар навори худ оиди ин бозии дар пеш истода ва як топ хабари дигар ҳарф хоҳем зад. Обуна шавед ва то охир тамошо кунед. Эл Классико новобаста аз вақту замон ва мусобиқа ҳамеша бозии диққатҷалбкунандаи футболӣ буд ва мемонад. Имрӯз шогирдони Анчелоти ва Хави бори дигар барои ба даст овардани ҷоизаи футболӣ талош мекунанд ки он дар Суперҷоми Испания мебошад. Ҳарду даста омодагиҳои худро дар майдони Ал-Насри Арабистон гузаронинданд, чун бозӣ ҳам дар ин кишвар баргузор мешавад. ҳолати феълии дастаҳо каму беш фарқкунанда ҳастанд ва ҳам Анчелоти ва Хави дар пресс-конференсияи пеш аз бозӣ иштирок варзиданд. Оиди рақобати дар пеш истода фикру назари худро баён карданд. Суперҷом имшаб ба охир мерасад. Ин ҷоиза барои имиҷи даста хело муҳим аст. Классико ҳолатро ҳассостар мекунад. Шояд Реал каме аз Барселона беҳтар бошад, вале мо касеро бо чашми кам наменигарем. Мо барои қасос бозӣ намекунем, балки тамоми қувваамонро дар майдон истифода мебарем, чунки талаботи дастаи мо ҳамин аст. Ман барои ҷомҳо бозӣ мекунам. Рости гап, ман худро оромтар нисбат ба солҳои гузашта эҳсос мекунам. Мо ғалаба кардем ва исбот намудем ки нақшаҳои мо кор медиҳад. ду ҷоиза ба даст овардем ва ҳоло оромтар ва боварӣ бештар ба худ дорам. Реал ҳамеша ташнаи рақобат аст. Онҳо дар ҳоле беҳтар боз мекунанд ки Барселонаи қавиро муқобилашон бинанд. Дастаи мо мотиватсияи кофӣ дорад ва ҳама талошро баҳри ғалаба дар Суперҷом мекунем. бозӣ барои соҳиб шудани Суперҷом имшаб соати 12 бо вақти душанбе баргузор мешавад. ҳатман тамошо мекунем ва аз Барселона дастгирӣ хоҳем кард. овозаи гузариши Эрлинг Холланд ба Реал Мадрид аллакай хабари нав нест, вале чаро рӯзномаҳои испанӣ имрӯз ӯро ба Барселона бурда истоданд? Ин барои мо ҳам сюрприз шуд. Барселона худ дар ҳолати ноговори иқтисодӣ қарор дорад. Аз тарафи дигар инсайтҳо хабар медиҳанд ки Сити Холландро метавонад бо пешниҳоди хуб раҳо кунад, агар даста аз Англия набошад. Каталониҳо ба Бруно майл доранду шумо ҳам огаҳед, ана Ньюкасл дасти кам 115 миллион евро мехоҳад, вале агар пул барои Гимарейс бошад, пас чаро барои Холланд набудааст? Холланд фақат маоши бештар аз Бруно дорад. Агар ба хабарҳо нигарем, нилнориҳо ба Холланд назорат доранд ва ҳатто бо агенти ҳамлагари норвегӣ ба алоқа баромаданд. ҳар ду тараф медонад ки трансфер талоши зиёд мехоҳад, вале ҳамаш аз қарори худи футболбоз вобастагӣ хоҳад дошт. падари ӯ замоне гуфта буд ки Холланд бояд дар ҳар чемпионат худро бисанҷад. бале, Реал ҳозир ҳолаташ беҳтар аст ва барои онҳо ҷалби Мбаппе ҳадафи асосӣ мебошад. Эрлинг Холланд бошад ситораи асосии даста будан мехоҳад ва гузариш ба Барселона метавонад инро амалӣ созад. Холланд ба Барселона, Мбаппе ба Реал. Худатон дарк кардед ки инҷо сухан оиди эраи нави рақобатҳо меравад. Такрорам шавад, боз мегӯям ки гузариш ба дастаи Барселона Холландро ситораи асосии даста мекунад. Дар Реал Мбаппе ба ин иҷозат намедиҳаду дар Сити бошад сад накуни рок-н-ролли асосӣ ин Пеп Гвардиола аст. Холланд ба гузариш майл дорад, вале саволи асосӣ ин аст ки Лапорта ва Деко аз куҷо маблағ меёфта бошанд? фикру назари худро оиди ин трансфер дар комментария қайд кунед ва ҳатман пайгири канали Барса TG бимонед. хайр.